28 январи соли 2024 боз як саҳифаи тозае дар таърихи футболи меҳан боз мешавад. пеш аз баргузории 18-мин мусобиқаи ҷоми миллатҳои Осиё ҳеҷ кас гумон намекард ки тими миллии Тоҷикистон аз гурӯҳи хеш ба даври баъдӣ роҳ меёбад. ба ҳаштгонаи беҳтаринҳои Осиё шомил шудан бошад ҳатто ба ахли нафари рост намеомад. вале миллипӯшони тоҷик бо ҳидояти Петр Шегр тавонистанд таърихи футболи тоҷикро дар саҳифаи ҷадид бо дастоварди шоён аз нав бинависанд. тими миллии Тоҷикистон метавонад ҳангомаофариро дар ин мусобиқаи муҳташами қора идома бидиҳад, чуне ки дар даври чоракниҳоӣ онҳо бо ҳарифе рӯбарӯ мешаванд ки имкони шикаст додани он аз тимҳои қаблӣ низ бештар аст. рақиби Тоҷикистон дар ин марҳила яккашини Урдун гардид ки ин тим низ дар баробари бачаҳои мо дар футболи Урдун саҳифаи ҷадидеро варақгардон намуданд. бо натиҷаи беҳтарини зинаи сеюм ба даври ҳасфӣ рохат гирифта, баъдан дар даври плей-офф бар қаҳрамони соли 2007 Осиё ва яке аз муддаиёни асосӣ барои қаҳрамонӣ дар Қатар тими миллии Ироқро шикаст доданд. баъди бозии берангу нур дар Тоҷикистон дар марҳилаи дуюми интихоби қаҳрамонии ҷаҳонии соли 2026 чунин интизориҳоро аз Урдун ҳеҷ кас надошт. Урдун пеш аз ҷоми Осиё сармураббии худро иваз намуд ва баъди баргузор намудани 5 бозии дӯстона бо роҳбарии Ҳусейн Амота ба шаҳри Душанбе омаданду бозигаронаш муқобили тими Тоҷикистон дар умум новобаста аз натиҷа аз худ дарак дода натавонистанд. ҳам тими миллии мо ва ҳам урдуниҳо дар дақиқаҳои охир як голе зада бо ҳисоби мусовӣ қаноат намуданд. вале бояд гуфт ки урдуни ҷоми миллатҳои Осиё аз он урдун комилан фарқ дорад. Ҳусейн Амота тимро барои мусобиқа баъди танқиди зиёди мутахассисон хуб омода намудааст. агар ба рақобатҳои байни худии Урдуну Тоҷикистон назар кунем, бартарӣ дар дасти шоҳигарии Урдун аст. бори аввал соли 2015 дар рақобатҳои рафту баргашти марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳонии соли 2018 Урдун сараввал бо ҳисоби 3-1 ва баъди 4 моҳ дар майдони худ бо 3 голи беҷавоб пирӯзӣ ба даст оварда буд. дар соли 2021 ин ду тими миллӣ ду бозии дӯстона доир намуданд ва дар яке бо ҳисоби 2-0 Урдун ва дар рақобати дигар тими мо бо натиҷаи 1-0 зафар ёфта буд. хулоса натиҷаи умумии рақобатҳои байнухудии бартарии Урдунро исбот мекунад, вале мо шоҳиди он гаштем ки миллипӯшони тоҷик дар баробари абардастҳои Осиё чӣ гуна ҳунарнамоӣ карданд. ҳар ду тим баъди ба даст овардани рохати даври чоракниҳоӣ бо қарори сармураббӣ як рӯз истироҳат намуданд ва дубора баҳри ба даст овардани натиҷаи ногузиртар аз он ба рӯи чаман баромада тамринҳоро оғоз карданд. чун тими Урдун тамоми бозигарони ҳайати мо низ ба истиснои Ҳамадонӣ Камолов ки дар даври охир корти сурх гирифту 3 бозӣ маҳрум шуд, дигарон имкони ба дастҳо кӯмак намуданро доранд. рақобати тимҳои Тоҷикистон ва Урдун 2 феврал дар варзишгоҳи Аҳмад бин Алӣ соати 16:30 ба вақти душанбе баргузор мешавад. ҳатман баъди ба анҷом расидани ин бозӣ ҳангомаи бузургтарин ин қаҳрамонии Осиёро шоҳид хоҳем шуд.